ассалому алайкум дӯстон ва тамошобинони сомонаи рахштеҷӣ. дӯстони азиз, боз дар имза навори якчанд намуд хона, замин ва квартираҳои нав роӣ карданд, ки мо қабул кардем пешкашто мекунем бо нархҳои арзон. агар шумо ҳамчунин хонаҳои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, ягон техника, ягон компания, ягон маҳсулот, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан бошад, бара ман сурат маълумоташ шумо метавонед ки дар WhatsApp имои кирамада роӣ кунем. мо дар видеои оянда фурӯшта рекламада мегузорем. дар имза мо аз куҷо хона ва замин, квартира қабул кардем, ҳозир ба шумо мегӯем ва номерошонам бо ҳарфҳои зард ҳар як кадомашо дар ростош мемонем. хоб, дар имза навор роӣ кардан дӯстони азиз хонаҳои фурӯшӣ аз территорияи Душанбе, аз территорияи поёни Корвон, хоб аз территорияи ноҳияи Рӯдакӣ, дӯстони азиз территорияи шаҳри Бохтар, территорияи шаҳри Турсунзода, Ҳисор, Ваҳдат, территорияи Вахш, дӯстони азиз территорияи шаҳри Ҳисор, Утабӯз, аз территорияи Хуросон, аз территорияи Файзобод, аз территорияи Қумсангир ва аз дигар тарафҳо аст ва якхонага, духонага, сехонага аз территорияи Душанбе, шаҳри Бохтар, Турсунзода ва аз Ваҳдат ва аз дигар тарафҳо. нархҳо бениҳоят арзон аст ва курси имрӯза 117 сомонӣ. мегзарем ба қисми хонаҳои фурӯшии имрӯза. мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст дӯстон, срочная қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод, пешиш мактаби Навда. дӯстони азиз, Навоботи синни район да, яъне ки дигари Навобод не. ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод, дӯстони азиз, пеши мактаби Нав, Навоботи синни районгишт. 7 сотиқ замин масоҳат дорад, ки дудар хона кардага, дӯстони азиз, ки гирдабанашта одамо зиндагӣ дорам. дар инҷа об дорад, свеча хайхтон мегзарем, ҳуҷҷатош мега 100%. дӯстони азиз, аз ду тараф роҳ дорад. нархаш мегӯяд 80 000 сомонӣ аст. боз дӯстони азиз, камтар муомила мешавад. хона коробка аст, болош нопӯшонда. ноҳияи Файзобод, деҳаи Навобод, дӯстони азиз, пеши мактаби Нав, ин Навобод тарафи синни районгишт аст. дӯстони азиз, яъне ки дута Навоботи синни районгишта ҳамин хона қарор дорад. сохтмон кардага аст, бо камтар дигар санг-панг, камтар хеле сохтмона дорад. нархша нархи арзон гуфта, нархш 80 000 сомонӣ аст. бо ҳамирам муомила мешавад. илтимос мегӯяд беҳуда занг назанед, фақат харидори аниқ илтимос. якумаш рақамои мегафон Тӯликсон дастӣ, дуюмаш рақамои Россия ишта WhatsApp дорад. одамое ки беҳуда мисол нороҳат мекунанд, илтимос занг назанед, фақат одамони харидор. марама дигар маълумотша гирем. мегзарем ба деюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Қумсангир, яъне ки номи ҳозираш ноҳияи Ҷайҳун, тарафи Ҳасанкулгар гуфтага солим шуд. обшим Ҳасанкул дӯстони азиз, ноҳияи Қумсангир, номи ҳозираш Ҷайҳун, тарафи Ҳасанкулгар меган. бо хайхтон маълумотша мегӯям, обшим Ҳасанкул. 12 сотиқ замин масоҳат дорад, ки 3 дар хона кардаги ремонтҳои замоновӣ кард. дӯстони азиз, 3 дар хонаи калон, 12 сотиқ замин, об светам дорад. кухни, дӯстони азиз, ҳоҷатхона, баня, калидор. хоб, ҳуҷҷатош мегӯяд 100%. дӯстони азиз, тарафи Ҳасанкул, пеши мактабам мегӯяд наздик аст, мағозаам мегӯяд наздик аст. дӯстони азиз, ва ов дора мегӯяд, овуш ҳамавақта бо якчанд намуд дарахтон ва гирдаш маҳкам. бо хеле маълумотша мегӯян. нархи хона нархи арзон аст, ҳамагӣ 200 000 сомонӣ аст. бо ҳамирам муомила мекунам. ноҳияи дӯстони азиз Қумсангир, да тарафи Ҳасанкул, мактаб мағоза наздик аст. якумаш рақамои тисел дасти ахираш, дӯстони азиз, 51 WhatsApp кор мекунад. дуюмашам рақамои тисел ахираш 3100 иштам WhatsApp доранд. ҳар ду рақамошо кор мекунад. 200 000 сомонӣ аст. муомила марамат занг занед. мегзарем ба сеюм хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст, ки срочная қарор дорад дар ноҳияи Хуросон, ҷамоати деҳоти Ҳилолӣ, назди мағозаи Дирам. бо хайхтон маълумотша мегирад. дӯстони азиз, обсвет ҳаст. 4.5 сотиқ замин масоҳат дорад, ки ду дар хона кардага, дӯстони азиз, ки якта калидор, дӯстони азиз, ҳаст. болои хона пӯшондага, боз иқтига шифрам дорад, вайшам хатиш мегӯяд падарка. 4.5 сотиқ замин аст. ду дар хонаи калон кардага аст. обсвет ҳаст. як калидори калон, дӯстони азиз. хоб, боми хона, дӯстони азиз, ҳамаш садага аст. треза фақат мешаспонӣ, дар треза медори зиндагӣ мекунӣ. дӯстони азиз, боз иқтига шифр зиёдӣ кардага аст, вайш мегӯяд падарка. хоб, нархи хонаро мегӯяд бениҳоят арзон модер, ҳамагӣ 110 000 сомонӣ аст. боз мегӯяд муомила мекунем, бо мақсад ки хеле қумпун шебен, боз зиёдӣ кардага аст, барои шикатон ва барои дигар чизотон мешавад. ҳамагӣ нархи хона 110 000 сомон аст. бо ҳамирам муомила мешавад.
якумаш рақамҳои билайн дасти ахираш 84, дуюмаш рақамҳои расти ахираш инаш 4384 ишта WhatsApp доранд. Ҳар дар рақамошо кор менад. Дуюм рақамош да WhatsApp дорад бо қатъи шифрош подаркасай 110,000. Марама дигар маълумотоша аз худашон гиред сирошна бо арзон меша. мегзарем ба чорум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ аз сайи дӯстон ки аниқаш замини фурӯшия ки бо хонаи коробкаш хона қарор дорад дар шаҳри Исор Уртабузда кӯчаи Масҷида дӯстон. Ҷои ободия мегад, ҷои соза мегад, ай дигар ҷош мегад ҳаминҷа созтарае. дӯстони азиз гирди ванаш маҳкам астай, 3 дар хона кадага астай, заминшон тақрибан 7 сотиқа 6.5 сотиқа мегад, қатъи ҳуҷҷатоша мегад, гирди ванаш маҳкама, об дора мегад, свеча мегзаронен. Хоб шаҳри Исор Уртабуз кӯчаи Масҷида. гирди ванаш маҳкам, ҳуҷҷатош мегад 100%, замини ҳамвара, замини мулоимаи ҷои ободия мегад, нархаш мегад 120,000 сомонӣ, нархи ахиронша мегад соҳибош, бо хахтон маълумотои пурраша мегирен. ҳуҷҷатош мегад ҳамаш мегад 100%, 3 дар хона коробка бо қайга сангпанг ам қал чои сохтмонӣ доранд. хоб якумаш рақамҳои мегафон дасти ахираш 65, дуюмаш рақамҳои вавилон ахираш 5575 ишта WhatsApp дора 120 нархи ахиронша ҳуҷҷат 100%, гирди ванаш маҳкам, обсвет, 3 дар хона ва тақрибан мегад 6.5 сотиқ заминае. Уртабуз кӯчаи Масҷида шаҳри Исорда. хоб ягон саволтон баша, ягон маълумоту иловагӣ боша, агар шумо агар харидори анеқ бошед занг занед, ҳамаша ба шумо фаҳмонда метиҳам ва бо қатъиёт метавонед маслиҳат кунед. лайкҳоро занед сонед навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба панҷум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ астай дӯстон, срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Фирдавсӣ поёни корвон кӯчаи Гравзавод. дӯстони азиз квартира бо ҳамаи чизи чораш фурӯхта мешавад. хоб духонага квартира астае ки дар дуюм мошина қарор дорад 40 квадрати метрае. боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос, коридор ва ремонтҳои замонавӣ. шаҳри Душанбе ноҳияи Фирдавсӣ поёни корвон кӯчаи Гравзавода. хона мегад дастсрочна мегад фурӯхта мешавад бо ҳамаи чизи чораш. нархаш мегад 355,000 сомонӣ астае ки боз мегад муомила дорад. термис инам хеле мисол кухни гарнитуру обшин диван мисол спални ҳамаш ҳастае. 355,000 сомонӣ астае, боз мегад муомила ва савдои хуб мешавад. стирали машинка обшин чизе ки дар навор дестае бо ҳамаи чизи чораш. якумаш рақамҳои вавилон дасти, дуюмаш рақамҳои WhatsApp ахир 84, ҳардаш кор мекунад, ҳардашда WhatsApp дӯстони азиз доранд. ягон саволи иловагӣ боша, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмида, шумо занг бизанед, ба шумо ҳамаша фаҳмода метиҳам ва арзона мекунам. ва аз шумо хоҳиш дорем ки лайка ҳозир лайки бепула ҳозир занед, навора дӯстони азиз то охираш тамошо кунед. мегзарем ба шашум квартираи фурӯшӣ. боз як квартираи фурӯшӣ астае ки срочная қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар ноҳияи Сиён дӯстони азиз тарафи Ипраземда. як хонага квартирае ки духонагаш кардагианд 39 квадрати метрае. як хонага квартира духонага кардагианд дар дуюм мошина қарор дорад 39 квадрати метрае. яъне ки як хонага духонага кардагианд. ремонтшам ремонтҳои хуб барои зиндагитон мешавад. обсвет нархаш мегад 288,000 сомонӣ астае, боз мегад муомила мешавад. нархи квартира 288 аст, савдо муомилаш мегад дар назди квартира. ягон саволу иловагӣ, ягон маълумоту иловагӣ хоҳед агар оиди ҳамин квартира фаҳмидан, срочно то қасуми холия рақамо мегафон, рақамо WhatsApp шо занг занед, маълумотои пурраша гирен. ва шахсоне ки замини фурӯшӣ дорен, хонаи фурӯшӣ дорен, квартираи фурӯшӣ ки мошини фурӯшӣ, ягон аппарат, ягон техника, марамат метавонед ки сурат маълумотои барои рекфурӯштона дар рақамҳои 885 12 20 20 WhatsApp дорад, имо дорад, Telegram пайваст дорем. чӣ чизе ки фурӯшӣ барои фурӯхтан боша, холодильника, ягон аппарат, ягон маҳсулот, ягон мевагие ё ки хона замин квартира марамат дорӣ кунем, мо рекламада мемонем. мо аз шумо хоҳиш дорем ки лайкатон назанед, фаромӯш накунед ва навора то охираш тамошо кунед. мегзарем ба ҳафтум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ астае дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Бухтар, шаҳри Қирғонтепа, яъне ки Тецда, пеши мактаби 12. духонага квартира астае ки дар 8 мошина қарор дорад 44 квадрати метрае. боб свет таъмин астае, ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухни, термос ва ремонтҳои беҳтарин. пеши дом да мактаби 12, телестудия, бозори Фаровон, хоб бозори Нихи, ҳоҷшерифам тақрибан 1.5 километр роҳ аст, тақрибан 2 километр 1.5 километр. дӯстони азиз, хоб дом бо тамоми санъатша, бо чизи саволе дорем бо айсоибшон худтон мепурсен, хоб лифтам дорад, бо маълумоти айниқша мегирен. нархи квартира 260,000 сомонӣ аст, бо хай қатишон гап мезанед, нархша нархи арзон буда дар 8 мошина
намедонам ки мисол лифт оҷара кор мекунад намекунад чӣ хелай бо хӯхтон аниқада гирен. خب رقم‌های مگافون ایسایی بشینه و رقم‌های واتساپ شد دوستان عزیز. دوستان عزیز کدام شما که در همین نواری ما اگر که خانه معقولی یا کوارتر معقولی که زمین معقول نیافته باشیم در کامنتر ما از کجا با شما در کلاس تو چند سوتیقه تو چند در خانه که اون کوارتر نویسید ما البته از فروشنده ها جدا کده پیشکش می‌کنیم فقط در کامنتر واتساپ ما نه فقط در کامنتر نوشته که از کجا می‌خواین ما البته پیشکش می‌کنیم. мегзарем ба ҳаштум хонаи фурӯшӣ. Хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар поёни корвон маҳаллаи Гулбута, канечкаи Машрутҳо. Дӯстони азиз тақрибан мегӯяд 2 сотиқ яъне ки аниқаш 1.5 сотиқ мегӯяд ҳастаи замин 3 дар хонаи калон қадаги аст. кухни дар дуруша дӯстони азиз подвал дорад. хоб наздикиш там мегӯяд бозор, мактаб, садик, поёни корвон маҳаллаи Гулбута, канечкаи Машрутҳо. обсод мегӯяд доимия рӯи ҳаволи буручатка хонаҳо ҳар якадомшон ремонтҳои замонавӣ дорад ки диванаш по мехуд маҳкам хай хона бутами санаташ яъне фасон кардага 1.5 сотиқ заминае. хо се дарга хона коридор барния кухни амаш дурушта нархаш мегӯяд 420 000 сомони аст. боз мегӯяд муомилаи саудои хуб дорад. нархи хона чӣ хеле 420 бо муомила дорад. бо метавонед ки ягон савол ягон маълумоту иловагӣ оиди ҳамин хона агар шумо хоҳед фаҳмидан занг мезанед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва мо барои меҳнатҳои мо хоҳиш мекунем ки ба фикри худтон мефаҳмед лайкҳоро дариқ намедоред барое ки чанд қайки шумо лайк модед ҳамиқа видео паҳн мешавад ва одамони хонахар ҳамин навора дида мисол ки хонаҳоро интихоб карда мехарам. ва ягон рафиқҳои шумо хонахар заминхар бошанд агар ҳамин навора дар ҳамун силкаша дар ҳамун рафиқтон роҳӣ кунед. ва шахсоне ки мисол хонахарен дар комментар нависед ки аз куҷо ба шумо лозимае мо албатта кӯшиш мекунем ки ҳам комментарҳои шумо нависаги мо пешкаш кунем хонаҳои гуфтагитонро. мегзарем ба наҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри ваҳдат сонаи дар назди балинсаи марказида. духонага квартира аст ки дар чори мошина қарор дорад 54 квадрати метре. бо обсвои таъмин аст. ҳоҷатхона, ошхона, баня, кухна, термос ва ремонтҳош созаи хай бад неста обшин доми панелния дар чори мошина нархаш 255 000 сомони аст. боз мегӯяд камтар муомила мешавад. оиди квартира бисёр маълумот додагӣ нестанд. ягон савол ягон маълумоту иловагӣ боша агар шумо хоҳед фаҳмида фақат занг занед ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва дӯстони азиз агар такрор шуда боша узри зиёд лайкҳоро занед ва навори моро дар ҳамин рафиқоту дар сайтҳои имо ва ватсапон ҳамин силкаи навори моро подписач кунед. мо албатта чӣ хизмате ки боша нависед мо дар комментара мақсад ки ҳам хонаи гуфтагитонро пешкаш мекунем. мегзарем ба даҳум квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, Регарда дар 2 микрорайон дӯстони азиз. якхонага квартира аст ки дар 7 мошина қарор дорад 43 квадрати метре. бо ремонтҳои замона дӯстони азиз таъмин аст. ремонташ мегӯяд кардаги аст. классикаи кришаш мегӯяд без абояи таъмири хуб мактаб, садик, роҳи марказӣ, тарабхона ҳамаш наздикиш дӯстони азиз. лифтам мегӯяд дорад. обсвет мегӯяд ҳастае. ҷошҷои нағза мегӯяд ҷои ободия дӯстони азиз. нархи квартира 230 000 сомони аст. боз камтар муомила мешавад. ва оиди ҳамин квартира агар шумо хоҳед ки чанд арзон мешавад чӣ хел ҳуҷҷат дорад чӣ маҳсулото дорад чӣ мисол шароит дорад метавонед ки аз ҳамин рақамҳои поёмода рақамҳои мегафон астае ахираш 28 занг занед ҳамаша ба шумо фаҳмода метиҳанд. ва шахсоне ки агар хонаи фурӯшӣ доред ки замин квартира мошин намедонед ки чӣ кор кунед метавонед ки дар рақамҳои мо рақамҳои мегафон аст 885 1225 ватсап имо телеграм дорад. чизе ки барои фурӯхтан дошта бошед дар ҳамин рақамҳои мо роӣ кунед сурат маълумот мо ба шумо барои реклама кардан кӯмак мекунем. ва боварӣ дорем ки шумо мақсади моро дастгирӣ мекунед навори моро подписач мекунед ва лайкҳоро мегузоред. мегзарем ба 11 хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон ки хонаи коробкаи хона қарор дорад дар шаҳри Бохтар, ноҳияи Вахта дар ҷамоати деҳоти Ваҳдат, деҳаи Шаҳриёр дӯстони азиз. Шаҳриёр да ноҳияи Вахта, деҳаи Ваҳдат, деҳаи Шаҳриёр дӯстони азиз. ки ҷамоати Ваҳдат, деҳаи Шаҳриёр 8 сотиқ замин маҳсулот дорад ки ду дар хонаи коробка дагаст ки бо мақсад ки бо лои девол аст дӯстони азиз. лои девол катияи ду дар хона кардага уже тахтои стойкош ҳамаш парфект аст. фақат ҳам пӯшона мондага аст. ай хона коробка гӯем. гирдванашта одамо зиндагӣ доранд дӯстони азиз. ҳуҷҷатош мегӯяд техпаспорт, сертификат мегӯяд ҳамаш ҳастай. ҳуҷҷат мегӯяд дорад. нашодаш перешбат накунем мегӯяд. нархаш мегӯяд 65 000 сомони аст. боз мегӯяд муомила мешавад. нархи хона қатъиан ҳамаш обшин 65 000 сомони аст. бо муомила дорад.
оиди ҳамин замин ягон оиди ҳамин хона шумо агар маълумоти иловагии худтон агар фаҳмидан промои рақамҳои мегафони ҳисобишона маромат занг занед. ин буд навори имрӯзаи мо то видеои оянда.